дар замонҳои қадим падари бо фарзандаш роҳи биёбонро пеш гирифтанд. Мерафтанд, гӯё биёбон охир надошт. падарҷон, биёбон чӣ қадар калон аст? ҳа, писарҷон, рӯро қадам не, ният кӯтоҳ мекунад. ман ҳамеша нек мешавам, падарҷон. Мерафтанд. падарҷон, нигоҳ кун, нуре медурахшад. бале, ин нури раҳоӣ аз биёбон ба умед аст, писари азизам. вақте дил равшан аст, ҳар роҳ ба саёҳати зебо табдил меёбад.